Ма специальный агент Айтаҷвуд маъруф. Ма ҳамаи корои шуморо хит кардагим. Ҳамаи диздитона дар любой ҷо. шумо дар рӯи хати сирхен. барои ҳамин шуморо ҳамаи ҷаҳон кофтестай. Ма ягона одаме ҳастам ки шуморо манъ мекунам. хай. Куркача та киҷо харида? Ай корвон, ба фикри мо заипишти кадом крокодил голи гаштестай. Ҳамин хене? ба сари ягон чиз омаден ё хабаргирӣ? ба сари ту омадем. Нее, бешухӣ? мехоҳӣ маро тирма барӣ? кубиё? ма кортон надорам, ма ҳам чизака бигирам. ту мада ёрдам метӣ ва як капитанда матда. Команда? Команда, даже забоном мепечай гапа гуфтан. гӯшку ҷурайи трашк намекуна? Мо братем. Не мо брат нестем. Эле мо бародарем. Не мо бародарам нестем. Майле. мо ҳардумон медонем ки ту ирӯз дар турма мешинӣ. ваъда. хай агент маъруф.